Чихеле ки шумо дидем бародарои проекта мо мошинчаҳоро бо ҳамроҳи Парвиз Мирзошоҳ ва Фавик айчихали састайни дар чихе састайни девона оварда расондем ва тасмим гирифтем бародаро ки мошинчаҳоро мо дар бозӣ бимонем, боз қатиш 10 та дига телефон бимонем, яъне 12 та приз дар бозии мо. Даи мошино худтон шоҳидем. Мотор, хадавои балон, салон, танировка, краска ҳамаш қоидави. Мошинчаҳо бародаро 1.2001, 1.2003 дар састаяни девона, чунки мо ира с нуля тайёр кардаем, видеош ҳаст ва як мошинаш бензини холӣ, мотори нав, димгич бошад, газ бензин таки мешини, фақат заправка мекунӣ, тута даже капота ҳуй намекунӣ, маслааш намерезӣ. Салони ин мошинчаҳо на бӯи бензин мекунад, на бӯи газ, бӯи аромат не. Фақат мешини, намефурӯӣ. Мотори мошина ба дараҷаи олӣ кардагем. Кашиша дидан мехоҳӣ, тамошо кунед. Таърифҳои мошинчаҳои хеле бисёрай, лек мо нархи билета мегем бародаро. Нархи билет ҳамагӣ 250 рубл ва нафаро ки 1000 рубл да билет мегиранд 5 та дода мешавад, яъне ки 200 рубл. Ғайри мошинчаҳои девона, мошинчаҳои ҳайвон боз 10 та дига телефона дар бозӣ, яъне ҳамагӣ 12 та приз мешавад. Количествои билет ҳамагӣ 2500 дона. Ҳаракат мекунем ки ҳафтаи дига бозиро сар кунем. Ҳар як таити шанс дорӣ ки соҳиби нави 0 шавед. Барои харидорӣ кардани билет дар картаи рӯи экран буда медорем 250 рубл мепартоем, скриншотша дар WhatsApp роӣ мекунем ва ҷошта моментально билета мегирем бародаро. Нафаро ки дар Тоҷикистонан метавонед дар душанбестии мо ё ин ки просто дар номеро мегафон пула мепартоем, скриншотша дар WhatsApp роӣ мекунем ва бахти худтона месанҷена, дар насиб боша мебинем мошинчаи девонаро мегирем. Намуна ки касоне ки 1000 рубл да мехара 5 та дода мешавад, яъне билет 200 рубл мебалта ва касоне ки мошина мебиранд мебинанд ин ин ҷои кунус мегиранд, ин ин ҷо мошина мегиранд, 1 сол ҳар мекунанд, 1 сола ҳуҷҷат дора, ягон бор пеши устона мерем барои ки хитон дар видеои кӯҳна мебинем ки мо ин мошинаро чӣ хел тайёр кардагем ва чӣ хел хабарвор кардагем. Бахта бисанд бародар ва биёй нами куклачота ишай ё ки ишай нома дар ҷа медонам ки Навик МС хали просто ҳиҷо омад даромад да ҳамин ҷа хато кардами одам бояд намекард ҳамин коро. Навик бигем аудиторияша гум кард. Баъзе комментариҳо буданд ки як вақт репероро ҳарч мегуфтӣ худат реп хонди, ҳамин дахтон чӣ хел реаксия мекунем? Ман миллати вая задиват кардагӣ нестам. Ман имина худша гап задагим. Ман вақтиша бисёр хатогӣ кардагим. Вақти нав блогер шидагим, ман бисёри баъд допускат кардагим хатогира. Агар қатъи барон мебуд, ай нуқтаи назари шумо Абду мисол ба ҳамин дараҷаҳо мерасид далши ё ки не? Барон кати Навик инаи хе истодагам. Неҷада барона Навик да иҷа 2 видео кардан, 3 видео кардан, хай шахер мекард агар бигем и конфликти ё буд. Навик бояд хича қуш намекард даиҷа, лекин вақти хича қуш кард. Салом алейкум акаҷон, нағзен хубен? Ва алейкум салом, раҳмат соз. Раҳмати калон ки даъвати моро рад накарден ака, миннат дорем. Саволе медонам любой кас ҳамин чиза ба фикрам интереснияша пурсидан чӣ ба барадатиҷи реп хон? Масъалаи реп як рӯз дар студияи Ҳасан шитагӣ будем. Салом алейкум аввал ҳама каса бародарон. Студияи HM Records Ҳасан Мадудов да шитагӣ будем. Баъд Карлеон запис дошт, қатъи райдер каса запис доштан да онҷа запис кардам, биромадан
баъд ман ягон бор дарини студияи хали даромадагӣ набудам да. Баъд просто ҳамун рӯз интерес шид, кати бахи 84 будема, кати Фаридун Умфа, кати Ҳасан буд, Макс. Баъд гуфтам биё як бор дарини студия даром, чӣ халияи ҳами студия. Баъд даромадам, ҳам наушникора дар гӯшо мондам, ҷа да минус рафтеста буда. Ба ман халия прикол кардам, халия чизе гап задам, хали прикол ранги реп мехони ку. Ман прикол кардам. Ба гуфтам қин будай, гуфтам дарани кабинка дада одаморо мебини хали реп мехонанд, чизи осон набуда ки битақабидани чувства. Баъд баха гуфт ки осона, гуфт қин нест. Ман гуфтам ин қин. Гуфт биё, гуфт заметката тегу, заметкаро додам, гирифт дар заметкам хали навист. Ки вай Ҳасана гуфт минус ҳамон, гуфт ки дро ҳамира хон ябо. Значит шуморо ба 84 якам рептона чида. Просто ака барои ҳамин интереси худ монда, вай хали реп набуд вай. Ба ман дро омадам, ҳамура хондам. Просто гуфтам ку чӣ хеле ҳами ашушени, ҳамура хондам. Ба Макс хонд, ҳамура гирифтан хали як ҷоя кардем, я реп шид, фаҳмидӣ? Баъд Макс чанд вақт гуфт ки биё ҳамира клип кинем. Ман рости гап негуфтам, розӣ нашудам. Гуфтам ба худои вай ин чизи хондагӣ ма маъне надора. Я просто ҳамхе бахам ха пеш худаш ҳами адди калима навис, хон гуфт приколни навис да. Ман гуфтам барои клип неста. Баъд ҳамхе хай Фаридун Умфа. Биё ака у қазақ боша, гу ман менависам, ту бихон. Гуфтам биё. Баъд навист, вай навист, як минуса худаш вибр кард, ҳамуда демо кард. Бо ҳам минуса гирифтем авторски кардем, хали хондам. Просто барои кайф. Значит акаи Фаридун гуфта бошанд, ака завқ боша биё менависанд бихон. Значит шумо худтонам завқ доштин? Барои чӣ хеле гуфтам хая марам худма бисанҷам ку метонам ё ки не. Хондам ки ай ҳами яхе реперое ки 8-9 солши репери каси навояда соз омад. Ана значит дирев хондагитон ягон казда хали пасвишат шидагӣ нест, просто санҷиш хитоминам. Просто ҳамхе. Ана ака Музаффар бисёр комментариҳо дар таги клиптон, мисол баъзеҳо зур қабул кардан, кайф кардан, гуфтан респект, качествои зур, овози зур. Ва баъзе комментариҳо буданд ки як вақт репероро ҳарчи мегуфтӣ худат реп хонди. Ҳамин дахтон чӣ хел реаксия мекунед? Ман дар гапи мардум ягон вақт реаксия намекунам. Худ агар намҷада 1000-та комментария боша, 999таш агар маро ақурат кардагӣ боша ку ман у чиза абсолютно аҳамият наметам, Алишер. Барое ки чихегуми сухани мардум як чизе ҳаста ки ту агар бисёри баъд вая гӯш кунӣ, ту фикрат ба ҳамун сухани мардум рава, вай оста-оста мораль намекушад, дарини худат ҷазир мешава, фаҳмидӣ? Ту уже нисбати одам шумбинӣ мекунӣ, ту ҳар хела фикро дар калат мебиёд. Барои ҳам ман ягон вақт гапи мардума гӯш намекунам ки вай мара чӣ гуфтеса, чизе дар ман маъқулай, чизе ки мада устраивад мекуна, ман ҳамун чиза мекунам, мебуроримаш тамом. Вақтҳои охир бисёр блогерову реперои тоҷик дар TikTok уже аккаунт регистратсия кардесана, пеш бурдесиам продвига доранд. Ай чӣ сабаб дар TikTok шумо нестен ака? Сабаби дар TikTok набудани ман ҳастам дар TikTok, ман TikTok дорам, ман тамошо мекунам, ман дар TikTok ягон чиз намекунам, ягон чиз бигем продвижение надорам. Ман рости гап ҳамин TikTok-а камакак шум дидам. Мумкин ози хати савол додӣ, ман саволи тура ҷавоб метам. Мумкин гапи ман ози ҳаминҷа як хел тиктокеро да сахт бираса, мумкин ягон каса ман хафа кунам. Лекин ман ҳеҷ кара хафа карда нестам. Лекин TikTok як ҷои шидагие ки слишками бад хали мардума ку на жалост давид мекунанд, ранги гадоие ку як хелша мебини охи нами саҳар дро дар эфир шидагия, бегаҳ дро дар эфирай, саҳар соати 6 бихе у ҳолиам дар эфира 24 соат, дар як сутка 4 соат хоб мера, 20 соати дига дар эфира дар ҳамҷа. Бисёри баъд мардума зора мекунам, фаҳмидӣ? Бизан падарка бизан, илтимос бизан, ҷурата файротка бизана, бойна тем шерои нар. Ту ҷа шита гадоӣ дори зора дора ки мада падарка бизан. Ҳамин чиз рости гап мада нафорид ҳамин чиз. Ҳамин ҳисоб дига TikTok накардем. Ман ҳамин дар ҳаёт хали камакак одами наглира ман шум мебинам, фаҳмидӣ? Вақти нагли ҳамин те мега ку ҳамун чиза.
ам чиз катима туғри намегира фаҳмиди барои ҳам тиктокам каналз набинам ин намехоҳам ягон ман дорум тикток амҷа ду видео барои ҳамун чизм гум нашидам партифтагим видеои раҳай мошин кати рафтаистам хали ҳичи намекунам навҷа фаҳмо акаҷон ана баъди қади Зелимхан баъди оиди Зелимхан видео кардани шумо мисол ягон кас таҳдид кард шуморо ягон мисол чеченец ягон доғистонӣ ёки ягон тоҷик вобшим ягон нафар шуморо таҳдид кард таҳдид не таҳдид ягон кас накардай мараву аки вай дига миллат таҳдид намекунад барои ки ма вақти дар Зелимхан обращение кардагим ма миллати вай задиват кардаги нестам ма имина худша гап задагим чӣ хеле вақте ки ту дар публика сухан кардаистӣ бояд бидонӣ чӣ гуфтаистӣ мисол ҳар як гап бо ҷавобгарӣ дорад ман вақти шида бисёр хатогӣ кардагим вақти нав блогер шидагим ма бисёри баъд допускат кардагим хатогира ма мисол ҳамун хатогиёма поправит кардагим ма ошибкаҳои худма фаҳмидагим ма ҳозир мисол дар ки ҷое боша чӣ видеое боша кати касе боша вақти ма гап мезанам ма бояд гапма аввал фикр карда гап занам ки ма барои гап ҷавоб дода метавонам ё ки наметавонам барои ҳамин вақти ма дар Зелимхан обращение кардам ма имина фақат худаш да обратиться кардагим ма ба миллати ӯ кор нагирифтагим ма дига миллата ягон чиз адиват кардаги нестам но буд комментарие ки ай тоҷики худмон гапи безеб навистагия ки мо ай пишти Зелимхан михелем медони ку ҳами чи ка гап всегда фаҳмо акаҷон ана масъалаи гуфтаи вақти нав блогерия сар кардам слишком бисёр хатогӣ допускат кардагиам метавонед ягон хатогиетона гуфта ки имина ҳамун хатогитона мехостем ки вақт барбигардаву ҳамун хатогира накунед дар сфераи блогеритон дар сфераи блогерим единственный чизе ки ма хатогӣ кардагим фақат хатогима ҳамин як чизе ки ма чанд видео обращениямда ҳақоратҳои безеб кардагим значит ҳамун даштномо ана ҳамун қадар чиз дига дар ҳаёт ягон хатогӣ кардагӣ нестам фаҳмо ака масъалаи барон Абдурозиқ дар як савол доштам чӣ хеле ки дидестем абду даше қати Роналдо сурат гирифт қати авай вохӯрд и бигем уже паталок буд рафта заданда уже сирх шидагия айда болотараш уже Роналдо шиданай бигем ҳамин ҷо Байден монда ҳамун кати сурат ҳамин масъала дар ака савол доштам ки агар қати барон мебуд ай нуқтаи назари шумо абду мисол ба ҳамин дараҷо мерасид далши ё ки не рости гап аки ира ҳечи гуфта намешавад ма ира пешакӣ и фолбинӣ мешавада уже ки и бе барон мешид мерафт ё ки намерафт ира ҳечи гуфта намешавад шояд мерафт шояд намерафт и чиза аниқ конкретно ма ҳечи гуфта наметавонам но то ҳамун Дубая бигем ҳо қати барон рафт қати барон рафт бигем барон қати Абдурозиқ то барон то ҳамун ҷара рафту Абдурозиқ қати барон ё ҳардаш якдигар шамхе машамизе боло бардоштана рафтанд то ҳамун ҷара хай мутаассифона ҳамун ҷа ҷидо шиданд тамом ҳар кас раи худаш фаҳмо ана видеои шахеро нави ка дидагӣ будед масъалаи баронда ё ки не ака дидагӣ будам ваё сета кадан чорта кадан се серия ба фикрам кардан агар хато накунем ҳавай дигар давом наёфт ва далши яке хомӯш шуд видеои шахер биромад масъалаи баронда уже канали репорталда шумо чӣ фикр доред мисол нави ка он кас таҳдид карда бошад ки дига ҳамин кора наки ё ки байни ҳамо ягон гапе шуд ки шахер дига видеош канали яке додих дода биромад шахер қати барон ай давраи авлод медиа ё якҷоя буда не авлод медиа не ай давраи хезе авлод бигем якҷоя шидан омадан нону намак хӯрдан баъд авлод медиа кадан авлод медиа хай ҳамихе чихали распад шидан ҷидо шидан мумкин дар дурун ино
یا دیگریش هم نمیدونم برای چی قدر شوم میبینن خیلی بگم که شخیر اول قطعی بود اول بود ممکن یکم بدبینی دارم باید دیگریش یا خودشون میدونن خدا میدونن من مثال من في کورسی نیستم این چیزا نومده اینجا میدونم که نویگ امسی اینم خیلی پروست هیچو اومد در اومد ده همه جا خطا کدمی آدم باید نمیکدمی کارا برای که اگر که امی کنکرت نبگیری در رپ بگیری بارون کتی نویک اینه خیلی استودگم نجده بارونه نویک ده جای مثال چه خیمتی فهمانم هزی уровень статус бигем уровень статус и ба ҳама маълума и ба ҳама маълума ки мисол трекои барон пешравии барон ҳамаи чизи барон и чанд маротиба пешай и ҳам ай шахерам ҳам ай навикам ҳам ай бигем 70-80% реперо бигем мешава 100% ина бигем барон да соҳаш пешай якум ҷой ё як ҷоя шидан мисол як видео кадан ду видео кадан се видео кадан хай шахер мекард агар бигем и конфликти ё буд навик бояд хича қуш намекард даиҷа лекин вақти хича қуш кард вақти чанд видео кадан сета вақти ду видео када будан ку ду видео када будан сеюм видеои ҳамиё ку ҳоли буромадагӣ набуд ман кати одами шиштагӣ будам ки яке ҳамин гапи чап ҳамин тема сар шид баъд ман саволаш додам да ҳамин чӣ хе мешава гуфт ҳичи намешава барон гуфт ҳозираш да ҳичи намега гуфт хаб мекуна ё гуфт ҳамин як видео ду видеои дига кунан ку хичона шарманда мекунан уже ҳамин сеюм видеои ки буромад уже нави кабур овардан ку гуфт 90% ким чико мекунам фалон мекунам ақурат мекунам ва чӣ одаме буд дар Россия навика шундид фаҳмиди навик бигем аудиторияша гум кард значит яке аз сабабҳое ки чанд муддат шид навик дар дарони ютуб нест ҳамия ана яке аз сабабош сабаби калонаш ҳамия ки навик ҳамиҷада ашибка кард ҳами чиза ман чӣ хеле гуфтаистам ку ман дар ҳаёти инам чизи худам ман ҳамин ашибкаҳоро кардам ва ман пушаймон шидам ҳамин ашибкаҳои кардагим анами хела анами ашибка тра хела қафо зада ҳамин навика бояд намекард ҳамин чиза фаҳмо ака ана масъала барон як савол дига дорум ака баъдан ҷои мавзӯъро иваз мекунем ай нуқтаи назари шумо барон ҳоли долга меравад аз звездагишӣ ё ин ки уже всё скоро ҳаллиш мешавад ака наметавонам инро гуфта бисёртар саволи ман барои чӣ буд мисол ба хотире ки абду қатиш нест ба ҳамин хотир да не аквай трекои ки барон мехона и ба абду дахл надора и абду қати барон буданаш и системаи блогеришон пеш мерафт фаҳмиди репшон не и реп отдельная уже реп барон реп барон а абдурозиқ уже блогерский фаҳмиди уже сумкоркунӣ шоу бизнес и уже дига буд ана и тарафшон мумкин уже бимра тарафи блогеришон тарафи сумкоркунишон тарафи чишон уже тамом мурд бигем крес шид а репи барон уже вай зависи дар барон ай худиш мекуна реп ки кардан гира дариш рафтан мегирам фаҳмо ака як чиза гуфтан мехостум мира ака берун ай видеоам мегуфтум мешид не ки мехоҳам бо дар видео бигум ака ёдтон набошад як рӯз суҳбат кардем масъалаи кино кардан дар каналтон гуфтем як сценарий ҳастай усмон қатӣ гап задем акай фардун қатӣ гап задем кино карданем ҳамун кино чӣ шид ака мекунем намекунем бояд бикунем ҳамун киноро сценарияш тайёрай ҳамаи чизаш тайёрай мисол ягон камбутиам надорем тамоми техникаро дорем ҳамаи чира актёромонам тайёрай ҳама просто старташ ихта накун ҳама старташ дар коре ки сар кунем ша ана мо як кино кардастем каналда ака мумкин сторисҳои париза дида бошед инстаграмашда ҳамин қашан мегӯм ки як кайфият дорада киноро сиёмка кардан ай пас шидан
من 100% باور دارم که شما ماکسیمال نمیتونین کچتینا همه کمبودیاشو بکنین شتاب کنای به حد خوب کنین تیم بول مثال اگر عثمان باشه باور دارم اونجا یومور ابزت نه هستن بکنین اگر کینوتونا به حد خوب میشه ما انتظار میکنم кинои мо ин хеле ки ба забони ҳамин кӯчагия забони адабӣ кати нестае кино ҳамин лаҳҷае ки ина кино ҳастае обычно кӯчада гап мезанем ист полис мепаронам мега ку ҳамн хали нестае ин ҳамин лаҳҷаи кӯчагия нам чӣ хеле ҳози ма гап задестам кино ҳамин хеле гап занем шумо да муваффақият акаҷон ҳазор омад ки як бор дига барои даъвати моро рад накардаантон агар ягон сухан дошта бошен охирида марҳамат накард саломат бошӣ алишерҷон барномаат хеле хуб саволои зур буд ман хиёлам саволои хали жёстки баъд тайёр карда ягон саволои қин метавӣ ки саволот ҳамаш простор буд дилмо намеша шумо даги бронжилет кати омада будам чӣ гуфтанем бародаро зиндаву саломат бошен ва дальнейши кадом бародарое ки мисол мумкин бисёр блогеро ами видеои ҳамаи мо блогерои дигармона тамошо мекунем по-любому и дуруғе ки бигаем авая тамошо намекунем мара и қаак шадидум мега хел вақт дуруғе ку видеои фалонира диди роим кардан и қаак шадид дуруғе ҳамин лебои блогера дигариша тамошо мекуна масъалаи ами одамизод дар ҳаёт хатогӣ карданша ози мо чӣ хеле ки гап задем дар ҳамаи ҳамин блогеро ҳам чӣ гуфтанем дар ҳаёт хатогӣ накунем ашибка накунем уже пушаймон мешен вай вақт дига намегарда вақт рафт тамом вай ашибкаи ту уже дар интернет дар ютуб сабт шид вай ту ауҷа удалит карда наметонӣ ака як барномаи слишком зур дошта ман худам дар интересен буд як рӯз бо фавик як рӯз бо ҷонон як рӯз бо аҷамстан чӣ ба накардистем намедонам ростига ба кадом сабаб ами ҳамаш 100,000 зиёд мерафт занашид ва рӯз шуруъ қабул карда дамо дар интересия дар ҳаёти шахси як кас чӣ сар мекунам шанасиб оли амира яде одама гуфтагим охирон випускмон дар ёди дастаи худат сёмка кардем дикати мансур нигматов будем ними сёмкара кардем ма проблема шид ма задум рафтум баъд ҳамихе монда вай ҳамихе дига накардам барномаро намуро акаҷон давом додан дар кор слишком интересный ман ҳастем иншалло барои кор шумо акаҷон саломат бошед рои сафед ака музаффар ҳозир рост ташкил рафтем пеш шаид ташкил рафтан шуд гуфтем ака як видео ҳозир ташкил мерам имрӯз чандума 29 28 як равис омадан то ака бо қуруд нагирад хуҷо гап нест чӣ хеле ки шумо дидем бародарои проекта мо мошинчаҳоро бо ҳамроҳи парвиз мирзошоҳ ва фавик чӣ хели састайни дар чӣ хели састайни девона оварда расондем ва тасмим гирифтем бародаро ки мошинчаҳоро мо дар бозӣ бимонем боз қатиш 10 та дига телефон бимонем яъне 12 та приз дар бозии мо даи мошино худтон шоҳидем мотор хадавои баллон салон тонировка краска ҳамаш қоидавӣ мошинчаҳо бародаро 1.2001 1.2003 дар састаяни девона чунки мо ира с нуля тайёр кардаем видеош ҳаст ва як мошинаш бензини холӣ мотори нав димгич бошад газу бензин таки мешини фақат заправка мекунӣ тута даже капота ҳуй намекунӣ маслааш намерезӣ салони ин мошинчаҳо на бӯи бензин мекунад на бӯи газ бӯи аромат ни фақат мешини намефурӯӣ мотори мошина ба дараҷаи олӣ кардагием кашиша дидан мехоҳӣ тамошо кунед таърифҳои мошинчаҳои хеле бисёрай лек мо нархи билета мегем бародаро нархи билет ҳамагӣ 250 рубл ва нафаро ки 1000 рубл да билет мегиранд 5 та дода мешавад яъне ки 200 рубл ғайри ин мошинчаҳои девона мошинчаҳои ҳайвон боз 10 та дига телефона дар бозӣ яъне ҳамагӣ 12 та приз мешавад количествои билет ҳамагӣ 2500 дона ҳаракат мекунем ки ҳафтаи дига бозиро сар кунем ҳар як таити шанс дорӣ ки соҳиби ҳамин 0 шавем барои харидорӣ кардани билет дар картаи рӯи экран буда медурем 250 рубл мепартоем скриншотша дар WhatsApp роӣ мекунем ва ҷошта моментально билета мегирем бародаро нафаро ки дар тоҷикистонан метавонед дар душанбестии мо ё ин ки просто дар номеро мегафон пула мепартоем скриншотша дар WhatsApp роӣ мекунем ва бахти худтона месанҷена дар насиб боша мебинем мошинчаи девонара мегирем ҳамона ки касоне ки 1000 рубл да мехарад 5 та дода мешавад яъне
билет 100 рубл мебалта ва касоне ки мошина мебиран ин ҷои ки мустақим инҷо мошина мегиран 1 сол ҳар мекунан 1 сола ҳуҷҷат дорад ягон бор пеши устон намерем барои ки хитон дар видеои кӯҳна мубинем ки мо ин мошинаро чӣ хел тайёр кардагем ва чӣ хел хабарвор кардагем. Вақта бисанд бародар ва биёй нами куклачота ишай ёки ишай.